Range Rover бачо, Range Rover Sport солош 2013 май. Ана як сол уҷа тонировка дора. 5 та камера. Боз як салон шам мегирам, салон шам. Тамошо кунем, била дарош вақт буд чи. Аби моторш сеяй дизелай. Ҳам салон ша дарош шави намекунад ка. Кайс? Аҳа. Автомат ай коробка шава. Худаш ки ҷои Европа ё Америка? Англия. Чанд сум гуфтеси ака? 220. Номери телефон табу акамоне. 915 49 00 84. Мотор дизел оха. Чанд харасхо дораме? Ай 7 11 дорам. Хоб занг мезанем бародару, хай бо яка барои шуморо пурратар маълумот мета. Гаштагӣ ки вагон ай? Шаҳра гаштагӣ бошад. О, Мерседес С класс бачо солош 2007 объёми моторуш 2 ай компрессор. Бензини холи ака ин? Хоб чанд харасхо дорам ин? Средний, да, короче. Да, а, уҷа дора ягон ха? Уҷа. Уҷа дора шеф? Як печаткош кор мекунам? Намедонам, проба накаред, не биф. Коробка автомат, кондиционер кор мекунам ха? Чанд қа пробег дора вади? 200 пробег дора, и як сол шуда вагон гирифта гирам. Сюжетои вагон. Мултирул ама наврото кор мекунам ха? Хоб наге хафон мегирем бачо тамошо кунем. Хоб чанд сумака нархаш? 130 арзон мешавад. 130 бо арзон мешавад. Кузов тоза ё хайра? Дига кузов тоза, 100%. Хоб номро телефон табу ака 130 та. Хеле вариантҳои алиши надору ки ҳам фақат сум дар кора. Не, алиши дорем, сумки ҳам боло агари. Ягон мошин дига ҳам боша, алиш сумки мешавад. Фарқ надорад. Жилет на ҳамин сечка, сечка элеганс. Хоб номро телефон табу монем. 98 98 905 905 57 50 57 50. Хоб занг мезанем, яка барои шуморо пурратар маълумот мекунам. Lexus RX 330 бачо солош 2004 мошин то охири сола уҷа тонировка дора. Оҷа маҷо шабанавор мегирем, тамошо мекунем. Чӣ хеле ака масъалаи кузовш хеле? Изаги чӣ надора? Даруш электро. Она салона тамошо мекунем. Мултирул, коробка автомат ай кондиционер кор мекуна, лукам дора. Кожни салон. Обогрев сидений. Объёми моторуш 3,3 ай, ҳа? Газа бензин, бензин. Мотор шайка? О, газ. Бензини холи ҳа? Ҳам газ дорам, бензин. Евро 4, Чанд хат аз худ дорам примерно? Ман худам 50 литр рахтам, рехтам, пулоб рафтам омадам. 450, 440 там гашта. 50 та да? О, 50 литр бензин да. Значит, 11 та мехӯрад трасада. 11 та трасада. 11 литр бензин. Хоб чанд сумака нархаш? 90 азор. 90 та номро телефон табу монем. 906 44 11 44. Номеро якара мемонем, занг мезанем, бо барои шуморо пурратар маълумот метаҳам. Kia K5 бачо солош 2011 Корея. Мошин як сол ҳуҷҷат дора. Ана касоида маъқул мешавад, номеро яка ҳаста. Масъалаи кузов созе хан тоза. На на ягон задагӣ надорад. Обогрев сиденьё ру. Дарош электро. Инам тамошо кунем. 4 та баллони нав. Хоб моторш. Дукон дорад. Хоб 4 дар электропакет. Бо мултирул. Коробка автомат кондиционер қоидави кор мекунад, обогрев сидений. Ҳай нахтон як салонша тамошо кунем, бу батар мефаҳмем. Лаби моторш ду бензини холи, якам мега ки газам задан мешавад. Як одамое ки ҳастанд ки газ қатъ мегарданд, метавонанд ки газам бизананд. Я ҳамин хелаш бензин қай чанд қа расход урака? 9 тари расходун. Анҷа нишон метиҳад хелаш. Чанд сум гуфтӣ сайрака? Ира 110 гуфтум, ӯ савдо мешавад. Ҳам номро ҳамон мешавад? Не, номрои худам. Бугу чанда? 98 98 38 38 52 53 52 53. Хоб занг мезанен, бо яка барои шумо пурратар маълумот метиҳад. Chevrolet Cruze бачо солаш 2017. Мошин уҷа тонировкаш то моҳи апрела дора. Тамошо мекунем, неки состояниш беҳтарин ай. Американка. Хоб барош электро. Салон шабин коробка автомат. Мягкий, ба дараҷаи мягкий яки ҷонон ҳаст. Ҳама чиз софтар, нимичи, фалончи, ҳамаш ҳаст. Объёми мотораш 1.6 бензин. Бензини холия якам? Бензин ай бародар. То июна, то июла бародар. Хоб чанд сум гуфтед сайрака нақша? 1.40. Номро телефон тавга камонем. 985 985 76 76 10 40 10 40. Хеле созе хан масъалаи кузов. 100% бародар. Расход чанд та дорам? Ин расход ҳам 8 та ҳам фоида. Mercedes Сечка бачо солош 95. Ё уҷа доран шеркам қа. Чанд қа уҷа туш? Як сол уҷа дора. Чӣ хеле масъала? Коробкаш механика ё кондиционер надорам, лук дорам. Сечкои простоям. Неки созан охи олах шана ё педмо педамавозаш хума. Камтар лабови пеш кафиягӣ дорам. Ира чанд сум гуфтеси ака? 38 та, як гашт ҳам моторуш. Газу бензин. Вали заги пусидаги чӣ хеле охи бад масъала? Задаги пусидаги надорад, кузов 98 тоза. Ишам ахта ака? Ишам 95 ма. Хоб ина бачо як тайга ишам 95 объёми моторуш як гашт, газу бензин. Газу бензин. Соза ишама? Ишам задаги пусидаги надорад, 4 баллон. Хоб салон шаг мегирам бачо, салон шам як тамошо кунем. Коробкаш механика лука ишам. Ай камтар кор дора салон. Як чиқолои соз аге салон шуда. Чанд сум гуфтеса иша ака? Ҳа, нахан. 30 чанд та иш? 38 та бо муомила доранд. Номрои телефон табу ки? 907 907 05 05 06 51 06 51. Хоб занг бизананд, хай бо муомила доранд. Тамошо кожи мошина. Леганзе солуш 98-м. Кореяй. Задний камера кор мекунад. Ҳолатш не ки мошин тоза кард. Салон шабинен чор дар электропакета. Печкаш кор кардеста. Бо 243 ҳазор пробег дора, коробка механикай, монитор кор мекунад. Объем моторуш 1.8 газ бензин ака. Хуб, ман масъалаи заргии пӯшидагӣ чӣ хел ака дора надора? Надора, чанд сомон ака? 35 та номерои телефон таргу монем. 966 92 866 94 44. Занг мезанем, бо барои шуморо пурратар маълумот метавад. Бохтонден ҳолати мошина. Митсубиши бачаҳо солаш 2009. Мошин як сол уҷа тонировка дора. Хеле масъалаи кузов тоза ёхан ше. Кузов жараи проблем. Чанд хам расход дора? 12. 12 та. Салом шаг мегирем бачаҳо, салом шаг тамошо мекунем. Дора электро. Бо 56. Коробка механика, кондиционерш кор мекунад. Печка мечка ҳама қоида кор мекунад. Ва мотор шакар бигирем опять. Ду чора моторш. Я ҳам заводской хича, а? Не, ай 10 11 шуда. На, расход надора мотора? Е, 90 да гашти шай. 10 сол. Чанд сол гуфте сайрака? 65 та номерои телефон табло кунам. 918 51 14 01. Боз занг мезанем бародарон, мо барои шуморо пурратар маълумот метаванд. Хай бо ин автомобил ҳолати мошина.